16 марти соли 2016 барномае дар телевизиони Танин таҳия гардида буд ки аз ҷониби дастандаркорон яъне масъулин ном гирифта буд як рӯзи як шахс. бояд қайд кард ки санаи 16 марти соли 2017 гурӯҳи эҷодии барномаи мазкур бо қаҳрамонҳои барнома яксолагии барномаи мазкурро таҷлил намуда буданд ва 16 марти соли 2018 бошад мо ҷашн гирифта будем ҷашни дусолагии барномаи як рӯзи як шахсро ва ҳоло бошад гурӯҳи эҷодии барномаи мазкур дар тараддуди таҷлили ҷашни сесолагии лоиҳаи телевизионии як рӯзи як шахс ҳастанд ва имрӯз мо хостем бо гурӯҳи эҷодӣ ана ҳамин даъватномаҳоро ба қаҳрамонҳои барнома дастрас намоем ва умедвор ҳастем ки ҷашни сесолагии лоиҳаи як рӯзи як шахс аз ҷашнҳои қаблӣ фарқият мекунад ва метавонад ба дили шумо боз ҳам роҳ ёфта бошад. тамошобинони азизу арҷуманд, хушҳол аз он ҳастем ки шумо 3 сол инҷониб моро ҳамраҳӣ карда истодед ва 3 сол инҷониб аз он тарафи экран бо мо ҳастед, моро пайгирӣ менамоед ва мо ҳам бо мақсади наздик шудан ба шумоёни азиз ва бо мақсади намоиш додани як рӯзи чеҳраҳои шинохтаи кишвар ва алахусус кормандони соҳаҳои мухталиф аз мо талош варзида истодем. бинандагони азизу арҷуманд, дар ин субҳи босафо мо чун ҳамешагӣ аз пайи кори хеш мешавем ва бояд қайд кард ки барномаи имрӯзамон аз барномаҳои қаблӣ каме фарқият дорад. яъне имрӯз мо аз рӯзи ягон нафар маълумот намедиҳем. танҳо ва танҳо ба қаҳрамонҳои барномаи як рӯзи як шахс ана ҳамин даъватномаҳоро дастрас мекунем то ташриф оранд ба ҷашни сесолагии лоиҳаи як рӯзи як шахс. ҷашни сесолагӣ муборак бошад. дӯстони азизу арҷуманд, мо ҳозир шудем ба макони нахустин ки инам бошад муассисаи давлатии ансамбли шашмақомхонони нури хуҷанд бо мақсаде ки айнан ана ҳамин даъватномаҳоро ба ҳунарманди халқии иттиҳодии шӯравӣ устод ҷӯрабек муродов ва фарзандони эшон яъне парвизбек муродов ва ҷонибек муродов супурида бошем ва умедвор ҳастем ки ана ҳамин ҳунармандон низ ба базми сесолагии лоиҳаи як рӯзи як шахс ташриф меоранд. бо мо бошед. ассалому алайкум. Алейкум ассалам. бахшиш ки соати кори шуморо гирифта истодем, маъзарат металабем. ма бахшиш ки ин ҷои кори мо шумо интизор набудем, як ҷои ҳама ҷо ҳар тараф коғазо ҳар хелам бахшиш. Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не. нагирифтем шумо омадантон ба. ҳеҷ гап не. ман ба саҳми шумо расондане ҳастам ки телевизиони Танин боз як чорабинӣ ташкил кард, ҷамъомад ташкил намуда истодааст, бахшида ба сесолагии лоиҳаи як рӯзи як шахс. муборак бошад. ва аз ин хотирам хостем имрӯз ана ҳамин даъватномаро ба шумо супорида бошем. раҳмат. ва устод ҷӯрабек муродов ва аки ҷонибек муродов аз куҷо метавонем пайдо кунем? аю ҳозир душанбе ба сафарашон душанбе ба ҳамашон. хайр ман ба тед ман ба ё ба албатта мерасонам. иҷоза? албатта бо шумо овора накунам, нагирифтам. муборак бошад. 3 сол шуда, инам як бренди олиҷаноб шуд азда худо хоҳад як рӯзи як шахс. раҳмат шумо ба даъваттон ба илм сиҳат саломат бошад. телевизиони Танин барори кор. тамошобинони азизу арҷуманд, мо мехостем ана ҳамин даъватномаро дар радифи парвизбек муродов айнан ба дасти мубораки ҳунарманди халқии иттиҳодии шӯравӣ устод ҷӯрабек муродов низ супорида бошем, вале мутаассифона мо иттилоъ гирифтем ки он нафар айни замон дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, яъне ба мо муяссар нагардид, вале умедвор ҳастем ки ин даъватномаҳои мо ҳатман бо кӯмаки парвизбек муродов ба дасти устод ҷӯрабек муродов ва ҷонибек муродов мерасад ва мо онҳоро низ албатта интизор ҳастем дар ҷашни сесолагии лоиҳаи як рӯзи як шахс. албатта мо шуморо интизор ҳастем. раҳмат.
дӯстони азизу арҷуманд, айни замон мо роҳсӯи кохи фарҳанги ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ гирифта истодем, зеро мо иттилоъ гирифтем ки пас аз чанд лаҳзаи дигар дар муассисаи мазкур маҷлис бо иштироки кулли кормандон баргузор мегардад ва мо айнан аз анамон макон чанд қаҳрамонҳои барномаро дарёфт карда метавонем. Чандин меҳмононе ки бояд ба базми мо ташриф оранд, мо метавонем айнан аз анамон макон пайдо намоем. Аз ин хотир мо айни замон дар роҳ ҳастем ва бояд қайд кард ки шумораи даъватномаҳои мо хеле ва хеле зиёд ҳастанд. Бо мо бошед. дӯстони азизу арҷуманд, мо айни замон дар назди кохи фарҳанги ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ қарор дорем ва дида истодем ки Анварҷон Ахмедов омада истоданд ва мо бояд айнан ана ҳамин даъватномаро ба эшон супорем. Меравем ба наздашон. Яку як боро боз бо камера. Ассалому алайкум. Хош моназми дестан. Бо тинҷин бо ҳамон барнома мегӯем. Бале. Шумо нас саломат бошед, раҳмат. умуман роҳу равиши барномаи мо 3 сол инҷониб ҳамин гуна аст ки касеро огоҳ намесозем. шояд ҳайрон шуда ки бо ҳамон барнома такроршуда истодааст. мақсади ҳозир шудан ба назди шумо хостем айнан ана ҳамин даъватномаро бо шумо саломат. Аллакай 1 сол гузашт, соли гузашта 2 солагӣ буд. 2 солагӣ. Аллакай 3 солагӣ. Маҳмудхон, ман мехоҳам аз фурсат истифода бурда шуморо дар шахсияти шумо тамоми кормандони телевизиони Танинро табрик мегӯям. Шахсан барномаи як рӯзи як шахсро. Илоҳо боз 50 солаҳо алими таклифномаро барои ман расонед. Бигзор. Муборак бошад. Раҳмат. Минат Анварҷонако, ман дар ёд дорам соли гузашта даъватномаи барномаи мазкурро дар қафои театри масака ва мусиқӣ ба Камоли Хуҷандӣ. Албатта, дар ёд дорам. ҳамон замон як таронаи аҷоиб сароида будед. Ва ин лаҳза агар ман каме аз шумо тарона талаб накунам, фикр мекунам ки мухлисонатон аз ман хуб. Албатта, барои чӣ не? як таронаи нав каме бошадам. نازنین در هر دو چشمانی خمار جونم نازنین در هر دو چشمانی خمار جونم بوسه ای لبهای گرمت بیشکند ارمونم بهری خواستگاری برای من اجازت گردی بگهی جمعه به خانه ای تو آدمونم بعد جشن 3 سالگی آدم میمونیم. البته. تشکری بپون. سلامت باشید. شما رو انتظار است. رحمت مبارک باشد. رحمت محمد خان. سلامت باشید. بینندگان عزیز و ارجمند، ما باز هم قهرمان‌های دیگری برنامه رو باز هم جستجو میکنیم و ما چیزی که در بلوگ قید کردم اطلاع گرفتیم که آنها یک و به یک حاضر میشوند با کاخ فرهنگی به نام ابو عبدالله رودکی. با ما باشید. محمود خان همین برنامه یک روز من تکرارا از طریق تلویزیون تنین دیدم. ثبت شده بود به فکرم در طرفخانه کمال آرزو. برای همین فقط آرزو میکنیم که همین برنامه ها با سال به سال رنگ دیگر یابد. همین 3 سالگی نه بگذار 30 سالگی و 60 سالگی و 70 سالگی و اگر نصیب باشه زنده باشیم این روزها این برنامه‌های 3 سالگی برنامه یک روز یک شخص مبارک شود. امیدوار هستم که استاد سنه 16 مارت همه شمایان با حضور خویش با بزم ما یک رنگ دیگر میبخشید و ما همه شما رو انتظار هستیم. این خدا اگر خواهد ساعتی چند؟ ساعتی 10 آغوست سنه 16 مارت. خوش است. البته در طرفانه خوشبختی. میبینیم شهر بوستان. خوش است. برای چی نه؟ شهر بوستان میریم در خانه دوستان. انا کمی از آوازی فارمی شما بهره مند گردیم. من از شما التماس میکردم اگه ترانه نو باشد. من میدونم باری هم شما در یک ترانه در یادم اومد. کدام ترانه؟
تو بیا باز بیا دلبری تناز بیا با سراغ دل من دل همراز بیا تو بودی فیض بهارم تو بودی شور و شرارم تو کی رفتی چی بیارم من از این سینه زارم تو بودی بلبلی مستم پریدی از کف دستم با چشمان تو من مستم گرفتار غم دستم همیشه گرفتار غم دوستا باشیم بگذار اگر شما خواهید که انامین ترانه رو به شکل پررگی همراهی کرده باشید پس 16 مارت ما رو همراهی نمایید. بار دیگر با این برنامه های یک روز یک شخص باشید زنده باشید. هزار رحمت استاد جان موفقیت. عیناً شما رو انتظار بودیم. اگر دروغ نگه. نه ما عیناً شما رو انتظار بودیم و با چی گفت؟ تنین به ناوگانی این است که 3 سالگی برنامه یک روزی یک شخص. خیلی مبارک شد. الان 3 سال شد می. الان 3 سال؟ یک سالگی ما دعوت کرده بودید؟ 2 سالگی. 2 سالگی بودم. الان 3 سالگی. خیلی مبارک شد. خیلی امروز نیت کرده بودیم که بلویم 20 ساله 30 ساله شد. خیلی الان که من 3 سال. مبارک شد محمود خان. سنه 16 مارت من امیدوار هستم که عیناً برای مخلصانتون به بزم ما تشریف میارید. خدا خواهد. ان شاء الله نصیب باشد میبینیم. باش مرو انتظار هستیم. مرحبا. رحمت. دمیر بیگ من بسیار میخواستم برای مخلصان برای اونایی که اخلاصمند شما هستند و از اون طرف اکران ما رو همراهی کرده ایستادند یگان ترانه نو رو بد طرزی کوتاه باشد هم یک تا گپ راست گمی دمی بردگیش فقط خب اینا من پایداشم گفتم من ببین فردوس محیدینو خیلی من علی شما ما سکرتاشون کم میکشم اینا معمول کن فقط ادریت نکنید تا اینجوری ادریت نکنید تا بله اکو علی شما عین جان فردوس کو تاکشتا من تاکشتا من به یعنی خیر من بوده است ان شاء الله میبینیم اکنون یک ترانه بسیار خوش میکردم با طوری کوتاه باشد هم یک ترانه نو برآوردیم به نزدیکی به نام عاشق شدم دمیر بیگ باز هم عاشق شدن مرحمت عاشق شدم قدم قدم روم به کویت در سر هوای لحظه‌ای دیداری رویت روم به سویت بویم گلی مویت ندانی دیوانه شدم در آرزویت برده قرارم لب و لبخندی نکویت روم به سویت بویم گلی مویت دوامش امروز میخونیم بله با طوری پرره سر 16 مارت شما از جشن 3 سالگی لایحه یک روزی یک شخص خواهید شنید و شما سپاسی بیاندازم ما شما رو انتظار هستیم مینادو محمود خان شما درست می؟ شما با پودگاشتن ساکتید می؟ محمود خان نمی؟ ما کاری خود رو با پایان نرسانیدیم امروز مجلس بود یک مجلس نظم زرانده ما همین صحبت کرده برفتیم عبید به فقط در مجلس روز ایستادن یا نه ما مجلس به پریده میبیم ما هر روز سه‌شنبه مجلس میشد مقصدی به نزد شما اومدن این است که خوسب عیناً انا همین دعوتنامه رو یک تاش رو به شما البته بایمی چند تا گیریم؟ تویش دوست می؟ یک تا گیریم ناظم نظام ها نامی تویش دوست می؟ توی نه بلکه 3 سالگی لایحه یک روزی یک شخص 3 سالگی بله الله که 3 سال شدن شما از این خاطرم میخواستم که شمایان البته سنه 16 مارت تشریف بیارید یگان ترانه‌ای که هر دوتون سروی سحر راستی من اینقدر بر وقت میخیزم که از خواب خیزم ساعت 10 بود هم تو تلویزیون تنمونم ناظم جان کاش لخونداسیات حلقه بردر نتوانم زدن از می رقیبان این توانم که بیایم به محلت به گدایی این توانم که بیایم به محلت به گدایی من ندانستم از اول که تو به مهر و وفایی نابستن از آن به که بیربندی و رفایی امیدوار هستیم که عیناً انمی چهره‌های شناخته‌ای ولایت سوغدمان سنه 16 مارت با حضور خویش 3 سالگی لایحه یک روز یک شخص رو مبارک باشد محمود خان مبارک باشد ان شاء الله زیاد شود مینادور با سرودی نمیریم ما خدا خواهد بعد از چند سال حق زده شما موسیقی شده آمده و همین 100 سالگی یک روز یک شخص که هم بس نمیه گفته ما دندان کام که مپوشم
جورتان خوراکی نیست روزی به کاری زیاد ها این با همون زیاد بوده که دیده جورتان فلان ده هزار رحمت. تشکر. تماشاچیان عزیز و ارجمند، ما بازم باید نزد دیگر مهمانان عزیز و عالی قدر و قهرمانان برنامه رویم، زیرا که باید این دعوتنامه رو با آنها دسترس نماییم. با ما باشید. معلم جان السلام علیکم. مونده نباشه. بخشش که شما رو تشویش داده ایستادیم. خواستیم عیناً همین دعوتنامه رو به شما سپاریم. رحمت. دعوتنامه با جشن 3 سالگی لایحه یک روز یک شهر. مبارک باشد. من بسیار پسند هستم. برنامه‌تون گل شکوفان باشد. بسیار پرذوق و جالب تماشا باشد و مخلصانتون همیشگی زیاد گردند. می‌ندور. امیدوار هستیم که سنه 16 مارت با حضور خویش بزم ما رو بازم زیباتر می‌گردونه. حتما. ما شما رو با کلی شاگردانتون رو انتظار هستیم. سلامت باشید. رحمت کنید. هزار رحمت. ما انتظار شما. سلامت باشید. تماشاچیان عزیز و ارجمند، ما کاری خود رو باز هم ادامه میدیم و دعوتنامه‌های نوبتی رو با دیگر مهمانان عزیز و عالی قدر میسپاریم. با ما باشید. ما این زمان در کاخ فرهنگی به نام ابو عبدالله رودکی قرار داریم. میرویم باز هم. دوستان عزیز و ارجمند، از این مکان ما رستم عظیمی رو پیدا نمودیم. السلام علیکم. دوستان اگر شما نه سلامتون است. السلام علیکم. سلامتون است. مونده نباشید. درست می؟ بخشید به صحبت شما خلال نرسونید؟ نه برای شما. ما اینقدر با همکسبانی شما صحبت کردیم و نهایتاً شما رو نیز پیدا کردیم. خوشبختانه. تشکر عزیز. من یک چیز رو به سهم شما رسوندنی هستم که تلویزیون تنین یک چهاربینی تشکیل نموده است. جمع آمد بخشیده به 3 سالگی. مبارک شد. و شما با کل تماشاچیان برنامه شما مبارک باشد. این برنامه تشکر. امیدوار هستم که سر 16 مارت با اهل گروه خویش از پرسم خالی یا معنیش حتما میفی زنده باشید. تشکر. مبارک باشید. این از یک طرف میدونید همه مخلصای شما بیشتر در حیرت مونده. خالی بند حتما با جان و دل همیشه. چه که این اولین دعوتنامه از من است؟ بله. تشکر زیاد. محترم رستم عظیمی، باعث فخر است، افتخار است. تشکر زیاد. مبارک باشد به شما با کل البته میبینید. یک ترانه نو رو مخلصان شما، اخلاصمندان شما، اونایی که سنت شما رو به حد و کنار دوست می‌دارن، آواز شما رو دوست می‌دارن، انتظار هستند. بجان البته ترانه‌های نو به نو پیشکش هواداران می‌گردد. خیلی خود شما می‌دونید در اونجا برنده بودید. برنامه نوی کنسرتی پیشکش هواداران می‌گردد. تا سنه 16 من الکی تماشا می‌کنن و یک ترانه نوین که ما بخشیده به روز عاشقان تحفه کرده بودیم. 4 مصرع اگر اجازه باشه. 1 2 3 مست و مایل شده دی به تو لایق شده دی، مست و مایل شده دی به تو لایق شده دی، تو بمان کنار من به تو عاشق شده دی، تو بمان کنار من به تو عاشق شده دی. دوامش رو حتما گوش میکنن باگر خواهد. سنه 16 البته سنه 16 من. سلامت باشید. خوب تماشاچیان عزیز و ارجمند، ما باز هم راهسویی دیگر سرآیندگان میگیریم و باید انا همین قدر دعوتنامه رو با دیگر قهرمان‌های برنامه باز هم دسترس نماییم. و شما امروز کار خیلی بسیار بود است. بله امروز کار بیشتر. ما بود یک یاردمچی تشکیل کردن امکانیت هست. من تیار. سوال بکن. زورم و پیش. خوب با ما باشید.
дӯстони азизу арҷуманд айни замон мо ба назди бинои қаҳрамони навбатии барномаи як рӯзи як шахс ҳозир шудем ки набошад гулизори роҳат. бояд ба ана ҳамин бону низ мо бояд даъватномаи як рӯзи як шахсро супорем. ба фикрам хато накардем. Агар иштибоҳ накунем айнан ана ҳамин хона, яъне айнан дар ана ҳамин хона гулизори роҳат истиқомат мекунад. Хайрият каси. ассалому алайкум. Рости шуморо дер боз надида будем, агар ҳақиқатро гӯям ёд кардем. Саломат бошед, саломат бошед. Мехостем ки шумо бозам меҳмони мо кардем. Яъне мо шуморо даъват мекунем ба 3 солаги шахс. Бале. Бояҳ як рӯзи як шахс. Ман бисёр хурсандам. 16 март. Бале. санаи 16 март мо шуморо интизор ҳастем ва фикр мекунам ки шумо бо ҳузури хеш бозам басми моро ором медиҳед, зеб медиҳед. Раҳмат, саломат бошед. Шуморо чанд муддат мо аз оинаҳои нилгон надида истодем, намедонам сабаб дар чӣ бошад. Ягон таронаи нав бошад. Ман медонам Гулизор бори ҳам дар остона тарона насароида буд. Ман медонам наворбардор вақтамо на он қадар зиёд аст. Ҳамон ҷо бошед. Рафтем. Камак ягон таронаи нав бисёр хоҳиш мекардам. Таронаи нав? бисман як 3 таронаи нав тайёр омода кардаам. Намедонам кадомаш барои шумо замзама озигаронам. Аз сеюмаш оғоз мекунем? Аз сеюмаш? Хуб. Аста аста майда майда ин диламро ай нигор бозӣ бозӣ бурда кардаи мафтуни зор. Ман якумашро замзама кардам барои шумо. дутои дигар оли дар оҳангсозам. Саломат бошед тамошобинони азиз, мо бозам ба назди дигар қаҳрамонҳои барнома меравем. Ба шумо омади кор муваффақият бурборӣ мехоҳем. Як бор чой кунам мамоҷон? Як пиёла чойро диет ҳамроҳ мо барем. Агар илоҷаш мебуд. Саломат бошед. Мо интизори шумо. Хуб шудааст. Раҳмат. Хушомадед. тамошобинони азиз, роҳи мо боз ҳам идома ёфта истодааст. Айни замон мо ба назди бонуи ҳунар Гуласал Болотова рафта истодем ва иттилоъ гирифтем ки он нафар айни замон дар яке аз кошонаҳои ҳусни шаҳри Хуҷанд қарор доранд ва гуфтем ҳозир ба наздатон меравем, вале нагуфтем ки мо бо камера ҳастем. Хуб, чӣ гуна ҳолат пайдо мегардад, инро вақт нишон медиҳад. Бо мо бошед. ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Монда набошед шумо на саломатон аст. Медонам дар ин ҳолат, дар ин вазъият ягон журналистон аз шумо интервю нагирифта буданд ва мо хостем як дигаргунӣ бошад. Хайр. Шумо чун набешаги зебо Чӣ ташвишо? ташвиш ин аст ки мехостем шуморо ба ҷашни 3 солагии лоиҳаи як рӯзи як шахс даъват намоем. 3 сола шуди то ина бинед. 3 сол гузашта аллакай. 3 сол инҷонӣ мо аз қафои ҳамкасбони шумо ҳастем. Саломат бошед. ҳеҷ гоҳ монда набошед ки ин санъаткорро як рӯзашон чӣ хеле мегузарад. Ҳама вақт монда набошеду барои тамошабинонатон мухлисонатон пешкаш кунедоно хай мардуми оддӣ ҳам бохабар шаванд ки санъаткорро бо чӣ машғул ҳастанд ҳар рӯза. Яъне рӯзашон чӣ гуна мегузарад? Албатта. Гуласал, як илтимоси дигар. Илтимос. Ман медонам дар ин гуна толорҳо ё гӯем кошонаҳои уст шумо бори ҳам суруд насароида будед. Агар иштибоҳ накунам. Ани хай инҷа ҷои сурудхонӣ не барои ҳамин? Бале, инҷа ҷои сурудхонӣ не, вале илтимоси моро ман фикр мекунам шумо ба замин намегузоред. Каме бошад. Монед Маҳмудхон ҳаминҷа суруд нахонам. Биё бо овози паст. Фақат барои ман ҷои дигар чиз дигаро чизе фикр мекунам. Камака, азигум таронаҳои нав, камака. ҳозир телефонашон хомӯш кунам. Телефонро хомӯш, телефонро рафтем.
از تو یگان شکایت نمی کنم پیش کسی حکایت نمی کنم رفتنی تو بعد 2 روز آمدن است عشق تو را روایت نمی کنم سلامت باشید آوازتون خسته نباشد من فکر میکنم که از فعالیت شما واقعا مخلصانتون شکایت نمیکنن تشکر زیاد الهیم شکایت میکنن فقط تعریف شنویم از خانوی نغز شنویم سلامت باشید ما شما رو انتظار هستیم البته میریم تشکر برای کار شما با من فکر میکنم که تماشابینان هم گوش نکرد با طوری پررگی سنه 16 مرد خواهد شنید بینندگان عزیز ما ادامه میدیم همیشه زیبا باشید برای کار زنده باشید бинандагони азиз мо боз ҳам ғуломҷон мирдадоевро дар ҳайрат гузоштем яку як бора пайдо гардидем бо камера ва фикр мекунам ки аллакай одат кардаанд хуб монда набошед ассалому алайкум бори дигар саломат бошед маҳмуд хон ба шумо албатта муваффақият мехоҳем дар корҳоятон ва хостем каме бошад ҳам ба шумо халал расонем шуморо мехоҳем ба ҷашни 3-солагии лоиҳаи як рӯзи як шахс даъват намоем ҳазор раҳмат бисёр хурсанд шудам албатта хатман иштирок мекунем ва дар оянда ба худи шумо ва ба барномаи ҷолиби як рӯзи як шахс бурдбориҳо тавана дорем саломат бошед ғуломҷон чун мегӯям пурсидан айб надорад таби шумо чӣ гуна аст аввал аз табатон пурсон шавем баъдан дигар илтимосҳоро пешниҳод мекунем шукри худо нағз ҳастам ман имрӯз бо фарзандонам сайру гашт дорем кайфиятумо чоғ аст аъло аст беҳтарин ташаккур ва бояд қайд кард ки имрӯз ғуломҷон мирдадоев 3 дӯстуракони худро барои боз ҳам зебо намуда аслан худашон зебо ҳастанд вале боз ҳам барои зеботар намудан ба сартарошхона овардан яъне мӯйҳои онҳоро оро дода истодар айниқтараш ғуломҷон рости овози шуморо пазмон шудем ман медонам боре ҳам дар чунин ҷойҳо шумо суруд насароида будед вале ин илтимоси мо аст ва кормандони ана ҳамин коргоҳ ҳам хурсанд мешаванд ҳамин тавр не ана каме бошад ҳам ман ягон таронаи нав дар консерти охиринам як суруд барои тифлакон барои кӯдакон сароида будам агар иҷозат бошад яке суруд бо забони ӯзбекӣ аст бо забони ӯзбек хуб бошад албатта ҳамин дӯстию бародарии халқҳои ӯзбеки тоҷик поянда бод бигзор як суруд барои ҳамин тифлакон мехонем бошад ko'zlarimdan to'kilgan nurimdirsan bolajon yuragimdan to'kilgan qo'rimdirsan bolajon bir niholga tunda oy kunduz quyosh parvona bir niholga tunda oy kunduz quyosh parvona qalbim daryo sen irmoq jurimdirsan bolajon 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 katta rahmat salomat bo'ling salomat bo'lishing ovozaton xasta nabошад умедвор ҳастем ки шумо низ дар радифи дигар ҳамкасбонатон дар радифи дигар қаҳрамонои барномаи як рӯзи як шахс бо ҳузури худ ана ҳамин ҷашни моро яъне ҷашни 3-солагии як рӯзи як шахсро бозам зеб медиҳед саломат бошед илоҳим ҳамин 20-солагӣ 30-солагӣ 50-солагӣ ҳамин барномаи шуморо бо ҳам қайд гирем азор раҳмат мо шуморо интизор раҳмат хуб тамошобинони азиз мо ба назди боз ҳам дигар қаҳрамонои барнома мештобем бояд дер накунем зеро ки вақт рафта истодааст ва мо албатта бояд вақтро самаранок истифода барем бо мо бошед тамошобинони азиз ниҳоятан мо ба назди искандар қаландаров низ расидем ассалому алайкум аз номи кулли кормандони телевизиони танин ваалайкум ассалом саломат бошед ба коркунони танин телевизиони танин саломи худро мерасонам ба тамошобинони азиз бо омади баҳор табрик мегӯям
саломат бошед. Ташаккур. боз акҷо омадед ба пеши мо. خب کاری ما همین است. ما همیشه با کامera هستیم و پیش از همه پرسان شدنی هستیم حال و احوالی شما و تابتون چگونه است؟ таб ма камтар خب نگوید که خیره. камтар монда шудем. مونده شدید؟ соат ки 17 بله соат ки 17 тамошобинони азизу арҷуманд худи ҳозир искандар қаландаров яке аз таронаҳои маъмултарини гурӯҳи иқболро ба таври зинда пешкаши ҳамагон мегардонад. марамад ҷонона баҳор шудааст кай меоӣ вақти гули хор шудааст кай меоӣ баҳор омад баҳораки ман куҷоӣ саропололазораки ман куҷоӣ дили ман эй дили ман эй дили ман гулаки ишқи ман дар манзили ман бируяд сабзаву гиёҳ аз гили ман нишине нозанин дар манзили ман. саломат бошед, овозатон хаста набошад. ҳамеша дар дилу дидаи мардум бошед искандар. ва мо бо як хабари хуш ба назди шумо омадем. яъне мақсади омадани мо ҳам ин аст ки мехоҳем шуморо ба ҷашни сесолагии лоиҳаи якрӯзи якшасти санаи 16 март пешкаши омма мегардад баргузор мегардад даъват намоем. ин даъватнома айнан ба шумо. албатта иштирок мекунем, албатта меравем. шуморо табрик мегӯям. телевизиони танинро ҳам бо 30 солаги ҳамин барнома табрик мегӯям. аз номи ҳамаи санъаткорон, аз номи шахсан аз номи худам бисёр барномаи хуб аст. бисёр тамошо мекунем, мухлиси барнома ҳастем. барои таърифи ройгон раҳмат. саломат бошед. ташаккури бебод. хуб бинандагони азизу арҷуманд, мо боз ҳам сӯи дигар қаҳрамонҳои барнома як рӯзи як шахс мешудобем, зеро вақту рафт кам боқӣ монда истодааст. моро пайгирӣ намоед, мо мешитобем боз ҳам. искандар, ба шумо омади кор. саломат бошед. ташаккури мекунам. рафтем. ассалому алайкум. алайкум ассалом. мамхон аброри инҷими. бале бале, ассалому алайкум. шумо намшум карон назми. худатон дурустми? саломтиятон назми. ин бо имрӯз камераҳо кити. оператора омода тинҷи. мамхон аввали баҳор ди вақти гул. бано го ба фикрам бо дардои русӣ бо сар шудан ба фикрам. бале, ин дард 3 сол инҷониб ҳамроҳи мо. зинда бошед, зинда бошед. раҳмат, раҳмат. ин дард шифош нест. шифош нест. бале бале. худо хоҳад. аз лаки мухлисош ҳаст. хайрият. хайрият. хуб, ба мақсади бале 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 ба тинҷи камака қарз пурсида омадем гӯям. бармегардед барои ман қарз. ҳамин мошине гиритон қарз напурситам. рости мақсади шуморо ба ташвиш гузоштан ин аст ки хостем шуморо аз номи кулли кормандони телевизиони танин ба ҷашни сесолагии лоиҳаи якрӯзи якшаст даъват кунем. лоиҳаи якрӯзи якшаст боз. аз номи кулли кормандони танин гӯед ман зодрӯзам гузашту ин чӣ хем боз зодрӯз бошад гуфт ҳозир фикр бифаромадам. камтар дертар бошад ҳам қабул мекунам гӯё. ҳеҷ гап не. хуб, соли оянда ҳатман ба инобат мегирем ва мо шуморо дар 1 солагӣ бахшидем, дар 2 солагӣ ҳам бахшиде ва дар 3 солагӣ бахшидан камтар душвор мешавад. 2 сол хонаш ба рафтам наомад, ин дафъ корхонаш ба зикр мерам гуфтам. бале, ин даъватнома айнан ба шумо. саломат бошед, саломат бошед. ташаккур. ин акнун ана ҳам тукра овехта мемонам, аз хотирам набурад ҳамрӯз равам гуфта. худо хоҳад. саломат бошед. барори кор минадор. барори кор.
тамошобинони азизу арҷуманд, ман муаррифӣ намудане ҳастам ки ин нафар фарзанди яке аз қаҳрамонҳои барномаи як рӯзи як шахс Зебо Муллоев ҳастанд. ба шумо бори дигар салом аз номи кулли кормандони телевизиони танин. модар ҳаминҷо як лаҳза давар медиҳам. шумо мебиён гуфтиду камера ки набуд ку? мо ҳамеша бо камера ҳастем. ҳар вақте ки ман меравам гуфтам яқин бидонед ки мо бо камера меоем. маълумат кун. хуб, модари азизро мо интизор. дароитон кани марҳамат. азорам. хонводароитон марҳамат. дафъаи дигар ҳатман бо вақти зиёд меоем. худатон нағз. тинҷими шумо назми саломати баъди сабти барнома ҳамагон шуморо ба ташвиш нагузошта истоданд мабодо? не ҳама мегӯян ки барнома маъқул шуд, барнома мо маъқул шуд гуфта ҳама. яъне фикрҳои нағз, фикрҳои хуб баён карда истоданд. баён карда истоданд. ҳазор раҳмат. имрӯз мақсади омадани мо даъват намудани шумо ба ҷашни 3 солагии лоиҳаи як рӯзи як шахс. ин даъватнома айнан ба шумо. раҳмат. умедвор ҳастам ки ташриф меоред. албатта. мо шуморо интизор ҳастем. албатта. саломи гарму ҷӯшон аз номи кулли кормандони телевизиони танин. ба шумо ҳам инчунин аз номи санъаткоро ба тамоми кормандони телевизиони танин салом мегӯям. миннатдор. ҳазор раҳмат. мақсади ба ташвиш гузоштан дар ин аст ки мехостем шуморо ба ҷашни 3 солагии лоиҳаи як рӯзи як шахс даъват намоем. муборак шавад бори дигар. ҳазор раҳмат. ин даъватнома айнан ба шумо. умедвор ҳастам ки ташриф меоред. албатта мо ташнаи ин хел базмҳо ҳастем, ташнаи ин хел маъракаҳо ҳастем, ташнаи дидори дӯст ҳастем. ҳамеша дар хизмати шумо. умарҷони азиз, ман медонам дар кӯча бори ҳам ин ҳолат нашуда буд, вале мехостам бори аввал бошадам ҳамин ҳолат шавад. яъне як тарона дар бори дӯст каме бошад ҳам замзама намоед. овози шуморо пазмо шудем. ягон ҷои шармаш нест, барои дӯст ҳама вақт мехонем. ҳазор раҳмат. ای دوستان در عالم بودیم یا نبودیم یک لحظه شاد و بیغم بودیم یا نبودیم روزی اگر بمیریم دانیم زیسته بودیم یک لحظه شاد و بیغم بودیم یا نبودیم همیشه بیغم باشیم سربلند باشیم بگذار ما حتما شما رو انتظار هستیم و شما هم اینچنین سربلند باشید روزای نیگو بخوریم تشکر اولش بریم چای کنیم چای رو همراه نوردین مبادو؟ نه یکم ماشین من همیشه گرفته. سلام عبدالله شوخ کرده ایستادیم. ما باز هم کاری خود رو ادامه میدیم. با شما موفقیت باز هم قله‌های بلندترین صنعت رو خون هستیم. با شما هم روی سفید برای کار. هزار رحمت. تشکر باشید. تماشاگران عزیز و ارجمند ما باز هم میرویم سوی دیگر قهرمان‌های برنامه یک روز یک شخص. با ما باشید. سنه 16 مارس فراموش نکنید. тамошобинони азизу арҷуманд, айни замон мо ҳозир шудем ба назди хонаи устод, яъне аъзои иттифоқи рассомони ҷумҳурии тоҷикистон, аъзои академияи мусаввирони ҷумҳурии тоҷикистон Восит Абдураҳмонов. мо дар ёд дорем ки давоми 3 соли фаъолият ба мо муяссар гардида буд ки аз рӯзи ана ҳамин нафар низ маълумот диҳем. ҳоло бошад омадем бо мақсаде ки айнан ана ҳамин даъватномаро ба эшон супорем ва умедвор ҳастем ки бо ҳузури хеш ҷашни 3 солагии лоиҳаи як рӯзи як шахсро боз ҳам зеб медиҳад. хуб дӯстони азиз, ин навбат мо дари эшонро мекӯбем. рафтем. салом аз номи кулли кормандони телевизиони танин, салом аз номи кулли тамошобинони телевизиони танин. зинда бошад телевизиони танин. ҳазор раҳмат. барои санъаткоро ҳамин қадар вай мекунитон, ба халқ пешниҳод мекунитон, мо хеле миннатдор. телевизоротон доим ҳамин хел пуреҷод бошад, барои
баланд бардоштани фарҳанги санъати тасвири тоҷик хизмат мекунтон зинда боштон. миннатдор, ҳазор раҳмат. устоди азиз, бахшиш ки дар ин шабонгоҳ шуморо нороҳат карда истодем, сабаби омадани мо ин аст ки мо дарёд дорем соли гузашта шумо бо ҳузури хеш ҷашни дусолагии лоиҳаи якрӯзи якшахсро хеле зеб дода будед ва хостем ки дар ҷашни сесолагӣ низ шумо ширкат варзед, зеро иштироки шумо боиси ифтихори мо аст. ва ин даъватнома айнан барои шумо. зинда боштон. ва албатта шуморо интизор ҳастем ва умеди нек дорем. кӯшиш мекунем ки аз телевизиони танин камда набошем. ҳазор раҳмат, миннатдор. мехоҳам ки ҳамин телевизиони танин хеле ки дар вилоят ҳатто дар ҷумҳурӣ ҳам эътибори эҷодӣ гирифта истодааст, аз ин ҳам баландтар шавад. барномаи якрӯзи якшахс ман орзу мекунам ки аз ин ҳам бисёртар шахсони намоёни вилоят ҷумҳуриро ба бинандаҳои телевизион пешниҳод кунедон. ба корҳои шумо муваффақиятҳои калони эҷодӣ орзу мекунам. ҳазор раҳмат. доим саломат бошдон. ташаккур. ба шумо пеш аз ҳама солимӣ мехоҳем устод. мо шуморо санаи 16 март дар ҷашни лоиҳаи якрӯзи якшахс интизор ҳастем. албатта ҳаракат мекунам. шуморо мехостем даъват кунем ба ҷашни сесолагии лоиҳаи якрӯзи якшахс. раҳматҳои калон, ман ба шумоҳоён будбориҳо таманно мекунам. ҳамеша ҳамин барнома беҳтарин барномаҳо бошад. барои телевизиони танин миннатдории худро баён мекунам ки ҳамин қадр моро дастгирӣ мекунанд ва барои шумо ҳам, барои аҳли кормандони телевизиони танин. саломат бошед. санаи 16 март дар тарабхонаи хушбахтии шаҳри Бостон соати 10:00 мо интизор ҳастем. раҳматҳои калон, надорам дитонде? дафъаи дигар ҳатман. хуб, тамошобинони азиз, мо боз ҳам меравем сӯи дигар қаҳрамонҳои барнома. ба шумо омади кор, муваффақият. раҳмат. ассалому алайкум. Ассалому алайкум. салом аз номи кулли кормандони телевизиони танин. ҳазор раҳмат, саломат бошед. саломи маро ҳам қабул кунедон. қабул, албатта. саволе пайдо гарда истодааст ки сабаби ин қадар зебогиу имрӯз ягон маърака, ягон камтар бале хона маърака буд, меҳмон омадагӣ ҳастанд, шуморо ҳам ҳоло даъват мекунам. меҳмон болои меҳмон. бале, дуруст. ташаккур мекунам. таманно мекунам ки ҳар рӯз дар хонадони шумо рӯзҳои хурсандӣ бошад. ҳазор раҳмат. ташаккури бебон. фарангизхон, мақсади ҳозир шудани мо дар ин аст ки мехостем шуморо ба ҷашни сесолагии лоиҳаи якрӯзи якшахс даъват намоем, зеро яке аз қаҳрамонҳои анамин барнома ҳастед шумо. ташаккури зиёд барои ин даъватнома аста. раҳмат. бале. аллакай 3 сол шуда? аллакай 3 сол. мехостам ҳамаи кормандони телевизиони танин, инчунин шуморо маҳмудхон аллакай бо 3 солагӣ табрику муборакбод гӯям. орзу мекунам ки бигзор ҳамин барномаи ҷолиб ҳамеша бошад, боз садсолаҳои дигар бошад. телевизиони танин бисёр телевизиони олӣ дӯст медорем, ҳамкорӣ мекунем, эҳтиром мекунем. фарангиз, ман медонам ин гуна ҳолат фикр мекунам боре ҳам нашуда буд ки дар назди дар ин шабонгоҳ шумо суруд сароида бошед, вале мо аз шумо илтимос мекардем агар ягон таронае набошад, кам мебошад ҳам. ин роз ниҳони ту дилам хун кардааст, ҳарфои дуруғат мара раҳгум кардааст. ин роз ниҳони ту дилам хун кардааст, ҳарфои дуруғат мара раҳгум кардааст. як ҳарфе бигӯ ки дили ман сард шавад, он сеҳри нигоҳат мара мафтун кардааст. як ҳарфе бигӯ ки دل من سرد شود آن سحر نگاهت مرا مفتون کرده است عجب عجب ناز تو چشمان پر ناز تو بلبل خوشخوان من تشنه ساز تو سلامت باشید آوازتون خسته نباشد در ایجادیاتتون موفقیت می‌خوایم تمنا می‌کنیم که قله‌های بلند صحنه نصیب شما گردد هزار رحمت خوش اومدید
شما دید خانواده ما دوستان من راستی گپ خیلی خوشنودم خرسندم از آن که شما آمدید مینادور سلامت باشید من саломи гарму ҷӯшон мерасонам саломи гарму ҷӯшони кулли кормандони телевизиони танин ва хосатан тамошобинони анъанӣ шабака саломат бошед бародар бо албатта бо дасти холӣ наомадем бо як хабари хуш омадем ба кушонаи шумо устод ва бояд қайд кард ки телевизиони танин ташаккури бепоён ҳазор раҳмат телевизиони танин як ҷамъомад ташкил намуда истодааст санаи 16 март соати 10 бахшида ба сесолагии лоиҳаи якрӯзи як шахс шумо ки яке аз қаҳрамонҳои ана ҳамин барнома ба ҳисоб меравед хостем дар ин шаб бошад ҳам шуморо нороҳат созем бахшиш ана ҳамин даъватномаро хостем ба шумо дастрас намоем ташаккури зиёд саломат бошед ман рости гап хурсандам ки мана хайр даргоҳи мо ба шумо қадам ранҷа кардед ташаккур албатта бо сесолагӣ табрик ва худо карда бошад ҳатман мо меоем ва албатта мо низ дасти холӣ нахоҳем рафт албатта боз ягон латифаҳое ки очаш бусидагӣ не мо ҳатман мебарем шумо ташаккур ман бовари комил дорам ки ин суханҳои шумо мисли суханҳои солҳои қаблӣ нест зеро ки дар яксолагам ман шунида будам дар 2 солагам шунида будам дар 3 солагам шунида истодам вале умедвор ҳастам ки натиҷаашро мебинем албатта ман рости гап маҳмудхон хушнудам аз он ки ба ягон хел чӣ нигоҳ накарда шумо имрӯз танҳо ба пеш ҳаракат карда истодед ва ин барнома яке аз барномаҳое ки сертамошобинтарин барнома аст ва гумон мекунам ки якчанд боз дар ҳамин хел 30 солагӣ 30 солагиҳоро боз шумо ҳатман хоҳед ҷашн гирифт саломат бошед ташаккури бепоён чоя нӯшед бародар ташаккури бепоён тамошобинони азизу арҷманд бояд қайд кард ки имрӯз низ барои гурӯҳи эҷодии барномаи якрӯзи як шахс рӯзи хотирмон ва рӯзи басо дилнишин буд зеро бо баҳонаи супоридани даъватномаи ҷашни сесолагии якрӯзи як шахс мо чандин қаҳрамонҳои барномаи мазкурро аз наздик дидем суҳбатҳои хотирмон буд албатта ва мутаассифона айнан ана ҳамин рӯз боз чандин қаҳрамонҳои дигари барномаи якрӯзи як шахсро натавонистем пайдо намоем вале ба ҳар сурат умедвор ҳастем ки рӯзҳои дигар бидуни камера бидуни наворгирӣ бошад ҳам мо метавонем онҳоро пайдо намоем ва дастрас намоем айнан ана ҳамин даъватномаҳои боқӣ мондаро мо хурсанд аз он ҳастем ки шумо 3 сол инҷониб моро аз он тарафи экран ҳамроҳӣ менамоед хулоса шумо ба эҷодиёти мо бетараф нестед дар ёд дорам аввалин барномае ки рӯи экран омада буд касе чизе гуфта наметавонист ки оё ин барнома 1 моҳ ё 2 моҳ ҳадақал 1 сол давом мекарда бошад вале мо шукрона аз он мекунем ки маҳз бо дастгирии ҳамаҷонибаи шумоён барномаи мо имрӯз расид то ба синни 3 солагӣ ва умедвор ҳастем ки боз ҳам идома меёбад санаи 16 март бо иштироки кулли қаҳрамонҳои барнома ва алахусус бо тамошои шумо ҷашни 3 солагии якрӯзи як шахсро таҷлил менамоем ҷашни 3 солагӣ барои шумо низ муборак бошад бо мо бошед хеле рӯзи кам боқӣ мондааст то санаи 16 март бояд ин лаҳза изҳори сипос баён намоем ба ширкати такси ҳамсафар ки имрӯз аз субҳ бо мо буданд яъне хизмати худро барои мо арзонӣ доштанд ташаккури бепоён мегӯем ва ба ҳар кадоми шумо тавсия медиҳем ки ҳар ҷое ки сафар карданӣ бошед ҳатман бо ширкати такси ҳамсафар сафар намоед илова бар ин ба гурӯҳи эҷодии азизон видео ки ҳамаҷониба моро дастгирӣ карда истоданд ва барои рушди ана ҳамин лоиҳа саҳми беандозаи худро гузошта истоданд ташаккури бепоён бигӯем ҳамеша бо мо бошед ва инчунин сипоси беандоза ба толори мардонаи Эверест.